ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи RAHSH TJ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор бошад 12 та хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем ки пешкашдо мекунем. Хонаҳои арзон ва квартираҳои фурӯши арзон аз шаҳри Душанбе ва аз Шахру Нохияхои Тоҷикистон. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо дар корай. мо дар видеои оянда гуфтагитона ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки барои реклама, барои фурӯхтан доред, метавонед ки суратҳои хона, мошинтона, қатъи маълумотош дар номерои имо ба саи мо роя кунем. мо дар видеои оянда реклама мекунем, яъне ки фурӯшда мемонем. хоб, курс имрӯза дӯстон дар рӯи экран ҳастад ки мо бошад навора сар мекунем, то охираш тамошо кунем ва видеонавори моро падлиса кунем. Дар имо ба сабтон марҳамат рафтем. Якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлига аст. дӯстони азиз, қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, дар деҳаи пахтакор гуфтага аст, фуруқат наздики бозор. ами хел маълумот аст ки ҷои нағз намегад соҳибшон. хоб, масоҳати заминашон 6 сотиқ замин аст ки 4 дар хона, 1 та калидор, ошхона, баняш дар дуруни хона ҳаста ки қатъи навесаш. гирди хона пол ниход маҳкама, хона коробка аст, фақат ҳамун дар туреза ҳам хел коробка, шкатрошам як хел шкатаги аст, як хел шкатаги нест. хона коробка, яъне ки бо семен вола кади мустаҳкам, яъне ки тайёр кардага аст. даврӯза дорад, як дута дарахтони навниҳолам шудага аст, срочно мегад мефурӯшем. об свечам аст, бо хоку қуми хайга дорад дӯстон. бо нархи 130 000 сомонӣ фурӯхта мешавад ки боз мегад арзон ва муомила мекунем. кадоме ки мехарад арзонам мешавад. рақамҳои расмиашон дар ин рақамҳо намедонам, имо бовасита пайваст дорад надорад, яке гуфтагӣ нест, мумкин дошта бошад. дӯстони азиз, кадомтон агар мехаред дар ҳамин рақамҳо занг занед, ки дар имо васита нависем, дигар маълумоти пурраша аз ҳамин рақамҳо гирен. шумо агар хали хонаи фурӯшӣ, замин, квартира, мағоза, чизе ки барои фурӯхтан дошта бошед, дар номери имо васита роя кунед, фурӯшда рекламада мемонед. дуюм эълони имрӯза дӯстон аст, 4 дона буқачаи фурӯшӣ аст ки ҳар чорша мегад срочно мефурӯшем сумда курай. дутаи наи буқачаи якуми наёш дӯстони азиз 5000 мегад, яъне ки дутаи аввалша камтар майдатар аст. бо дутаи дигар аст, калонош аст ки инашаша 7000 мегад, як донаша мисол ки боз мегад савдо ҳам мекунем. дар ноҳияи Хуросон ардош қарор дорад, яъне ки буқачаи хуба мегад калон, яъне ки барои бизнес ё ягон мисол барои боқидан 100%, яъне буқои хуба мегад соҳибшон срочно сумда курай. дуташ 5000, дутагаш 7000, боз савдо ва муомила дорад. рақамҳои расмиашон аст, дар ин рақамҳо имо ба асаб пайваст дорад. кадомтон агар харидор бошед, срочно мегад сум дар курай, боз муомила мешавад. общий, яъне ки дуташ 5000, дутагаш 7000 аст, савдо дорад мегад срочно. кадом мехад марҳамат, дар рақамҳошон аст, пайваст шавед, қатишон гап занед, муомила кунед. дар ноҳияи Хуросона бардорам. аз шумо хоҳиш ки фақат лайкотона мондан гиред ва силкаи видеонавори моро падлиса кунед. замини фурӯшӣ назди ҳавлига аст. дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар тарафҳои нефтни гуфтагӣ аст соҳибшон. шаҳри Душанбе, яъне ки райони нефтни, ки ҳами хел маълумот аст. замини обия мега, ҳуҷҷатош мега 100%. 6 сотиқ замин аст ки замини ҳамвор барои хона кардан мувофиқ аст мега. дар инҷа одамо уже зиндагӣ дорад, шумо метавонед ки хона карда гирен. 6 сотиқа нархаш 65 000 сомонӣ аст. бардорам ки бозам савдо мешавад, дар назди замин мегад, кадомтон мехаред, муомила дорад. рақамҳошон дар поёни видео аст, марҳамат метавонед ки дигар маълумоти пурраша аз ҳамин рақамҳо занг зада гиред. дӯстони азиз, шумо агарам хали замини фурӯшӣ, квартира, мошин, хона дошта бошед барои фурӯхтан, метавонед ки маълумоти пурраша қатъи суратош дар номери имо васаб роя кунем. мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мемонем. квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст. дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар райони Сино, пеши бозори ҷалҷам гуфтагӣ аст соҳибшон. ҷои беҳтарине ки бо ҳамаи шароитош мегад хона таъмин аст. духонага квартира аст. бардорам дар 4 ошона қарор дорад. 40 квадрати метре ки обсвет дорад. ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термис, кондитсионер, диван, кресла бо ҳамаи шароитҳои замонави таъмин аст ки бо чизи чораш бардор хай бо аниқ қадам мегирад ки хона мега ҳамаи шароитош муҳайё аст, қатишон мега метием. бо нархи 300 000 сомонӣ фурӯхта мешавад ки боз мегад савдо ва муомила дорад. духонага квартира аст. бародари азиз, дар райони Сино, пеши бозори ҷалҷам гуфтагӣ аст, срочно мегад мефурӯшем. ва кадоми шумо дӯстон агар ҳамин хел квартира ки дар кор бошад, лозим бошад, рақамҳошон аст, метавонед ки пурра карда аз ҳамин рақамҳо поёмода маълумотша гиред. фақат одамони харидор, фақат шумо азизотон набуред ки лайкотона мондан гирен, фаромӯш накунед, лайкотона задан гирен. чӣ хонае ки дар кор намесед, албатта пешкаштон мекунем.
замини фурӯши назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстони азиз қарор дорад. Инам дар шаҳри Душанбе дар территорияи каротагист ки гуфтага аст соҳибшон замини холия. хоб маҳсули заминашон 6 сотик замин аст ки замини обия мега ҷои нағз мега дар инҷа уже одамо зиндагӣ доранд, яъне ки соҳибшон худшон гуфтага ки ҷои беҳтаринай хай кадоми то замин хар бошад агар ҳамҷара донен, яъне ки мегад ҷои нағз барои хона кардан. Нархаш 65000 сомония ки инам боз мегад савдо мекунем, кадоме ки мехарад муомила дорад. замини холӣ 65000 сомонӣ 6 сотик замин аст барои хона кардан. ва кадоми шумо агар маъқул аст ягон вариант доред, рақамошон дар поини видео аст, метавонед ки пурра када аз ҳамин рақамо маълумоти дигаша гиред. квартираи фурӯши навбатӣ аст дӯстони азиз. инам қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар пойтахт дар 32 микрорайон гуфтага аст открити лестница ки лифт надорад. як хонага квартира аст дар 5 ошуна қарор дорад 32 квадрати метр ки обсвет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳамомшам ҳаст ки ремонти средни бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмина ки бо ҳамаи чизи чораш мегад фурӯхта мешавад, яъне ки ҳамаша қадишон метия мегад срочно. дӯстони азиз хай бо аниқ қадам мегирен бо нархи 190000 сомония ки боз мегад савдо ва муомила дорад. дӯстони азиз ки савдош дар назди квартира мегад, кадоме ки мехарад муомилаш дар ҳамиҷа срочно мегад, яъне ки ремонти средния мумкин ки домои советский бошад, барои ки мо намедонем ки ремонти средни дорад. рақамошон дар поини видео аст, кадомтон агар харидор бошед марамат метавонед ки дигар маълумотша аз ами рақамо поёмода гирем. аз шумо хоҳиш мо ки фақат лайкотона мондан гирем ва силка видеонавори моро дар имо ба васатон полиса кунед. шумо агар дошта бошед квартираи фурӯши роҳӣ кунед, албатта фурӯшда рекламада мемонем. хонаи фурӯши назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстони азиз. қарор дорад дар шаҳри ваҳдат дар якаток гуфтага аст, яъне ки наврӯз шаҳри ваҳдат деҳаи якаток наврӯз ҳам хеле маълумот аст. хоб хонаи ду ошуна аст ки бардорон ки 6 сотик замин дорад ки 6 дар хона кардага. хонаи якум ошунаш мегад полни худ ремонт кардага аст, дуюм ошунаш яъне ки ремонташ пурра нест. дар дуруни хона ошхона баняшам аст ва дар беруншам ҷои оғул дегдонхона, дарахтони мевадиҳанда, обсвет ҳамаш қоидавае ки ҷои нағз мегад соҳибшон хай бо кадометон ки мехарад аниқ қадам мегирем. бо нархи 290000 сомонӣ фурӯхта мешавад ки мегад боз кадоме ки мехарад аввал бияд аз пеш бинад боз савдо ва муомиладу дарои мега бо қуввати дарои қиматӣ ва трезаҳои нав ҳамаш қоидаи рӯи ҳавлишан стияж кардаги бо ҷои мошбони навес, яъне ки барои ҷои мошинам дорад бардорам. кадомтон агар маъқул боша марамат рақамошон мондагӣ аст, занг занед пурра када аз ҳамин рақамо гиред. фақат лайк мондана фаромӯш накунед. аз шумо хоҳиши мо ҳамин аст. квартираи фурӯши навбатӣ аст бардорни азиз. инам қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар пойтахт дар райони шоҳмаҳсуб гуфтага аст, назди повороти аэропорт, яъне пеши донишгоҳи коллеҷ гуфтага аст, яъне ки гардиши аэропорт дӯстони азиз ки бо аниқ қадам мегирен. як хонага квартира аст ки дар 7 ошуна қарор дорад, доми 12 ошуна мега дар 7 ошуна қарор дорад ки нашод лифт гуфтаги ягон чӣ гуфтагӣ нест, яъне ки доми 12 ошуна мега соҳибшон дар 7 қарор дорад. хона средни ремонт мега бо ҳамаи шароитош моҳия аст ки ошхона, ҳоҷатхона, ҳамо аделя аст, кондитсионер ҳамаш қоидави средни ремонт. бо нархи 305000 сомонӣ фурӯхта мешавад ки боз мегад савдо ва муомила мекунем. 50 квадрати метр аст ки як хонага, яъне ки калон аст ки ҷои кушода мегад соҳибшон. ошхона баняшам ҳаст кушода бардорам. ба кадоми шумо агар ки вариантошон мувофиқ бошад, агар ки харидор ки бошед ҷои нағз мегад, метавонед ки дигар маълумоти пурраша аз рақамо поёмода гирем. дӯстони азиз фақат дастгирӣ кардана фаромӯш накунед. шумо дам агарам хеле квартира ё ки хона замин ки дар кор бошад нависен, албатта мо дар видеои оянда ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем дар видеои оянда. хонаи фурӯши назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстони азиз. қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи рӯдакӣ гуфтага аст, ленск район, яъне ки посёлкаи роҳатӣ. ҳамин хеле маълумот аст ки хона яъне ки сохтмонош нопурра аст. хоб заминашон обши маҳсулоташон 6 сотик замин аст ки 3 дар хона, 1 дар калидор, баня, ошхонаш дар дунуш аст, бо дар беруншам ҷои дегдонхона, аловхона, газхона, ҳезумхона ҳам хеле фундаментошам рехтагӣ аст, яъне ки хонаш катор кардага аст, яъне ки дуруношон бо кор дорад, фақат рангу бор дар треза ҳамин хеле кор мондага аст. бардор худто дигаша бояд кунен. срочно мега бо нархи 165000 сомонӣ мефурӯшем мега. кадоме ки мехарад мегад боз арзон ва муомила мекунем. наздикиш да мега мактаби 46 хеле мактаб мегад наздика дӯстони азиз, бо аниқ қадам мегирем. фақат одамони харидор мегад дор занг занан муомила дорад.
марҳамат хай дигар маълумоту пураша аз ҳамин рақамҳо гирем. фақат лайк мондани моро фаромӯш накунед. дӯстон азиз, фақат дастгирии шумо як дуна лайки бепул мондан аст ки раҳмат барои дастгирии ҳаматон. квартираи фурӯши навбатии саҳбадони азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Рӯдакӣ гуфтагӯяд дар Нефтняк. ҳамин хеле маълумот додагааст ки хона мегӯяд аз раҳи калон мега 200 метр дарунда мега, яъне ки ҷои нағз аст, яъне ки лаби раҳи калонда наздика мегӯяд соҳибшон. духонага квартира саҳи бародарон дар дуюм ошӯна қарор дорад. 50 квадрати метр ки обсвет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, калидори дароз мега дорад ва душавои кабина, кухни гарнитур, яъне ки ремонти нава, яъне ки ремонти нормалния бо ҳамаи шароитош мегӯяд муҳайё ҳастай срочна мега бо нархи 145,000 сомонӣ фурӯхта мешавад, яъне ки муомилаш дар назди квартира бародарон. ба кадом дӯстони камхали квартира ки лозим аст ягон маълумот агар ки нафаҳмида бошед, метавонед ки дар рақамҳошон занг занед, пурсед аз худашон маълумоти пураша. вале ки яхи бародарон яъне ки маълумотша соз намефаҳманд, марҳамат рақамҳошон мондагиай занг занед, пурра када аз худашон пурсед. фақат одамони харидор да дӯстони азиз, лайкотона фаромӯш накунед, бозам агар такрор шавад. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлига аст дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Бохтар дар деҳаи Гулзор ду гуфтагӣ аст, наздики шаҳло мешавад, яъне ки лаби даҳруда қарор дорад. хоб заминашон 3 сотиқ замин аст ки ду дархона, якта калидорча, обсвет аст, ошхона, баня, времинка ҳам дорад. дар дуруни хона мега ки яъне кондитсионер, телевизор ҳамаш аст, мега ҳамаи удобства, ҳамаи шароитош муҳайё мега, ремонти нав кардага аст. нархаш 95,000 сомонӣ мега бадони азиз. хай бо аниқ яъне ки шояд ки мумкин қиматтар бошад, ки намедонам нархаш барои чи арзон гуфтесиянд, мумкин ки ягон дигар хеле нарх бошад қимат мекунад, ки намедонам барои ки аниқ узр ки мо аниқ кадар натонистем. хай баня, ошхона, душавои ҳамаш 100% мега ремонти замона кадар срочна мега мефурӯшад, нашуд арзон кадар ягон чи гуфтагӣ нест. ба кадоми шумо гарам ки хона хел хона лозим бошад, рақамҳошон аст, метавонед ки пурра кадар аз ҳамин рақамҳошон гирен. шумо агарам хали хонаи фурӯшии замин, мошин, квартира, мағоза, гов, мол чизе ки барои фурӯхтан дошта бошед, маълумоти пурраша қатъи суратҳои оригинал дар номераи имо васаб роя кунед. мо фурӯшда реклама мемонем дар видеои оянда. квартираи фурӯшии навбатии аст дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Фирдавсӣ гуфтагӣ аст. намедонам куҷо шуда бошад, назди корвонаи саховате, барои ки Фирдавсӣ ҳамин территория аст бародарон. хай аниқ қадам мегирен. духонага квартира аст ки дар шашум ошӯна қарор дорад. 53 квадрати метр ки обсвет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом бо ҳамаи шароитош муҳайё аст, ки кухни гарнитур, шифонер, кондитсионер, ҳамаи шароитош ки бо шароитҳои зиндагишон мегӯяд фурӯхта мешавад. ҷои нағз мегӯяд, пеши домда мегӯяд, аптека, мағоза, ҳамаи чизҳои лозим аст. вариантҳои алиши ҳам ҳаст. кадоме ки мегӯяд сумкати мехарад сумкати, кадоме ки алиш мекунад алиш ҳам мешавад, ба ягон мошин мегӯяд болоиш пулантият мешавад. нархаш 239,000 сомонӣ ки кресла ҳамаи шароитош муҳайё аст бародарон. хоб рақамҳошон дар поини видео мондага аст. кадометон агар мехаред ягон маълумот хоҳем фаҳмидан, дар ҳамин рақамҳо занг занед, пурра кадар аз худашон пурсед. вариантҳои алиши, ягон мошини соз бошад мегӯяд ки болоиш пулантия мекунем алиш бародарон. хай бо дигар маълумот аниқ кадар мегирем дӯстони азиз. як бор дигар агар такрор шава, агар бародарон шумо ҳамин хеле квартираи фурӯшии замин, хона, мағоза, гов, мол чизе ки барои фурӯхтан дошта бошед, яъне ки маълумоти пурраша қатъи суратош роя кунед. албатта мо дар видеои оянда фурӯшда реклама мемонем. ин буд 12 квартира ва хонаҳои фурӯшӣ мо пешкаш кардем. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо. то видеои боздид.